баъд яке чанд вақт аз корҳои дохил аз корҳои вазорат занг зад як мардаке гуфта вардод барои чӣ ин хел кардисти чи аз ягон группа таъм ҳастӣ барои чӣ против ҷаноб промоисти ман гуфтам вай ҷаноби ман нестай вай ҷаноби шумо вай хазайни шумо ҳастай дама ягон кас намешавад дига вообще чунки ман дидестам тоҷикистон ба чӣ аҳвол омагӣ хай мо мехоҳем немедленно ту бахшиш пурсӣ зеро агар бахшиш намепурсӣ хоини миллат мешуморем та. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба кулли мардуми тоҷик ба кулли мардуми мусалмон. Ана аввало бахшиш мепурсам барое ки бо адаби гап зада наметавонам қабул кунед илтимос. Ана рӯзи гузашт як видео кардам ҳамчун як шаҳрванди тоҷик хостам садои худма саҳми худма дар бари мардумона дифоъ кунам аз бародари таксист ва аз дигар бародар дифоъ кунам ҳамчун як шаҳрванд барое ки ман ҳуқуқ дорам аз 18 сола боло ҳастам. Ман аз ягон группа нестам аз ягон группаи 24 нестам аз ягон группаи дигар нестам террорист нестам ҳамчун одди шаҳрванд хостам ки дифоъ кунам. баъд гуфтам ки рӯз гузашт як видео кардам дар интернет мондам ҳамин қаша фикр кун ки чӣ ҳоҷати тарсидан ки имрӯз мемурем ё фарду мемурем барои ҳамин озодона бигӯем ки ҷаноб наметонид вазифаро пеш бурда ҷора алиш кунед тамом. имрӯз чандин бародаро занг задан ё рафиқо чи ба ин хел кардӣ чи проблема дар кортай дахматон проблема мешаванд чаро ин хел кардӣ. баъд яке чанд вақт аз корҳои дохил аз корҳои вазорат занг зад як мардаке гуфта вардод барои чӣ ин хел кардисти чи аз ягон группа таъм ҳастӣ барои чӣ против ҷаноб промоисти ман гуфтам вай ҷаноби ман нестай вай ҷаноби шумо вай хазайни шумо ҳастай дама ягон кас намешавад дига вообще чунки ман дидестам тоҷикистон ба чӣ аҳвол омагӣ хай мо мехоҳем немедленно ту бахшиш пурсӣ зеро агар бахшиш намепурсӣ хоини миллат мешуморем та мисли дигар одамҳо хоини миллат мешуморем та. баъд ман савол кардам барои чӣ хоини миллат маро мешуморӣ гуфтам чаро хазайни худатонро хоини миллат намешуморен эмомали раҳмонро чандин одамро нобуд кистай вақте ки гапи ҳақ зестай вай бародари таксиста нобуд кард худо медонад ки вай дар ки ҷо аст вай дигар бародарро нобуд кард ман аз тарафи аз пушти инҳо дифоъ мекунам ки аз барои аллоҳи мардум хезед ин хел намонед вообще барои чӣ эмомалиро хоини миллат намекунед террорист намекунед барои чӣ ин хел намешуморед шумо маро гуфтед ки хоини миллат мекунем хай ман ба шумо гуфтам короче ҳамин хел гуфту телефонро кушт ба ҳамин эмомали раҳмон гуфтандем ки ту як хоин ҳастӣ хоини миллат ту ҳастӣ террорист ту ҳастӣ ту ранги фиръавни лаъин рафтор кардисти фиръавни лаъин хуни мардумро хӯрд хост ки бо аллоҳ ҷанг кунад аммо худо задаш ту ҳамин хел кардисти ту хуни мардум макидисти яке метарсӣ ки ҳамин хатро гап зундаге ки худо бояд худо ҳисоб кунӣ астағфируллоҳ аззамилла иншаллоҳ мо ғолиб мебароем бори дорам ва гуфтанӣ ҳастам ки ба ҳамон сагот ки ҷои маро медонед уже гуфте ки мо медонем ки ту дар ки ҷо зиндагӣ мекунӣ ман дар россия зиндагӣ мекунам бо оилаам бо фарзандонам 4 фарзанд дорам ман 25 сола ҳастам шукри аллоҳ ба 25 солагим 4 та фарзанд дорам ман аз пушти фарзандом аз пушти бародарои дигар муъмин бародари муъмин аст мегам ман мехоҳам ки майли биён ҷони маро гиред ман мехоҳам ки ватанам дар ягон дасти марди бо виҷдон боша на ки дар дасти ин хоин баъди муддати ман мехоҳам ки ватан дар дасти ягон миллатдӯстдор бошад ғами миллатро хӯрад ва ба ту гуфтанӣ ҳастам эмомали раҳмон илтимос аз барои аллоҳ курсиро холӣ кунед зеро зеби ин курси шумо надоред зеби ин вазифа шумо надоред аз барои аллоҳ як бор баромада берун як бор ҳавои тоза гиред ҳамун бойгариятона гиред ба дигар давлат равед ки илтимос мо тинҷ дал зиндагӣ кунем боқимонда умрмона иншаллоҳ хуб зиндагӣ кунем бешаки гуфтанӣ ҳастам ки ҳар як бародаре ки ҳар як хоҳаре ки ҳар як модаре ки ҳар як додаре ки бародаре ки видео мекунӣ видеообращение мекунӣ дифоъ мекунӣ рӯтанами хеле фаромӯй кун илтимос аз барои аллоҳ агар мусалмон бошӣ як хелот ҳам қадари боадаб гап мезанӣ дар суханотон ба худо гирья меяд не ки эмомали раҳмон гирьяш намеяд имонаш виҷдонаш ғамаш намета механда айса мега ки тарсон чакурави рӯшна дар ешон рафтия ин хел фаромӯй кун илтимос аз барои аллоҳ агар мусалмон бошӣ агар виҷдон дошта бошӣ воқеъ худо ҳофиз худо медонад бо мо чӣ мешавад сами главни донам ки фарзандон дар дасти марди бо виҷдон аст бо миллатдӯстдор аст тамом худо ҳофиз ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.